Манбаҳои наздик ба ҳукумати Тоҷикистон хабар доданд, ки Аҳмад Масъуд, раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон, бо як сафари кӯтоҳ ба Душанбе омад, аммо дубора ба Паншер бозгашт. Се манбаи аз ҳам ҷудо ба радиозодӣ гуфтанд, сафари Аҳмад Масъуд пас аз 4 рӯзи сӯҳбати раиси ҷумҳури Тоҷикистон ва сарвазири Покистон дар моҳи сентябр сурат гирифтааст. Аҳмад Масъуд 1,5 рӯз дар Тоҷикистон буд, гуфт як манбаи боварибахш, рӯзи 13 октябр ба радиозодӣ. Вай афзуд, Аҳмад Масъуд бо даъвати ҳукумати Тоҷикистон омада буд, то аз ӯ бипурсанд, ки то куҷо барои музокирот бо Толибон омодааст. Сарвазири Покистон гуфта буд, ӯ бо Толибон гап мезанад ва аз Эмомали Раҳмон хост бо Аҳмад Масъуд суҳбат кунад. Аҳмад Масъуд барои музокирот бо Толибон ризоят дод, аммо аз Толибон дигар хабар нашуд. Ба иттилои манобеи радиоозодӣ, Аҳмад Масъуд бо Эмомали Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, мулоқот накарда, бо писари ӯ, раиси маҷлиси миллӣ Рустами Эмомалӣ, суҳбат доштааст. Мақомот дар ин бора ҳеҷ хабар надоданд. Ҷузъиёти суҳбати Аҳмад Масъуд дастрас нест, вале манобеи радиоозодӣ мегӯянд, ҳадафи асосии ӯ дар миён гузоштани назараш бо ҳукумати Тоҷикистон дар мавриди музокирот бо Толибон буд. Наздикони Аҳмад Масъуд сафари ӯро ба Тоҷикистон тасдиқ ё рад накарданд. Сафорати Афғонистон дар Душанбе ҳамвора гуфтааст, ки ӯ дар Паншер аст. Сарвазири Покистон 17 сентябр имсол бо президенти Тоҷикистон дар Душанбе мулоқот дошт. Дафтари матбуоти президент хабар дод, ки ду ҷониб дар мавриди бароҳ мондани музокироти Толибон ва Тоҷикон дар Душанбе ба мувофиқа расиданд. Имрон Хон 18 сентябр дар Твиттер навишт, ин мавзӯро бо Толибон дар миён гузоштааст, аммо бо гузашти тақрибан як моҳ ҳеҷ хабари дигаре аз музокироти Толибон ва ҷабҳаи муқовимат дар Душанбе нашр нашуд. Забиулло Муҷоҳид, сухангӯи ҳукумати Толибон, дар суҳбат бо радиоозодӣ гуфт, касе мавзӯи музокиротро дар Душанбе бо онҳо шарик насохтааст. Ба ҷои ин, Толибон нирӯҳои бештареро ба марзи Афғонистон бо Тоҷикистон фиристод ва ба таври ошкору ниҳон ба ҳамсояи худ таҳдид кард. Тоҷикистон дар посух назорат дар марзро таҳким бахшид ва дар наздикиҳои сарҳад бо Афғонистон паради низомӣ баргузор кард. Дар ин муддат, ба гуфтаи манобеи радиоозодӣ, Бисмиллохон Муҳаммадӣ, вазири дифои Афғонистон дар ҳукумати Ашраф Ғанӣ, Салоҳиддин Раббонӣ, вазири собиқи умури хориҷи Афғонистон ва Амроло Соле, муовини аввали раиси ҷумҳури барканоршудаи Афғонистон, бо сафари кӯтоҳмуддат ба Тоҷикистон сафар доштанд. Аҳмад Вали Масъуд, бародари Аҳмадшоҳ Масъуд, низ феълан дар Тоҷикистон қарор дорад. Мавзӯи суҳбати онҳо бо мақомоти Тоҷикистон рӯшан нест, аммо шахсони наздик ба онҳо мегӯянд, сафар ба хотири тасмим дар бораи ояндаи Афғонистон мебошад. Латифи Пидром, раиси кунгураи миллии Афғонистон, ки ҳоло дар Тоҷикистон қарор дорад, гуфт, агар музокирот сурат бигирад ва аҳдофи онҳо дар мавриди сохтани давлати ҳамашумул иҷро шавад, онҳо ҳеҷ гоҳ тарафдори ҷанг нахоҳанд буд. Эмомали Раҳмон, президенти Тоҷикистон, 13 октябр дар суҳбат бо президенти Фаронса Эммануэл Макрон низ ба мавқеи қаблиаш дар мавриди ҳалли мушкили Афғонистон, аз ҷумла ташкили ҳукумати фарогир, таъкид кардааст. Фаронса дар мавриди ҳукумати Толибон тақрибан мавзеи ҳамсон бо Тоҷикистонро дорад.